یک ҳайати иборат аз мақомоти фурудгоҳи байналмилалии душанбе ва масъулони ширкати Somoneri Тоҷикистон ки ҳамроҳи мусофирону хабарнигорон ба Тошканд рафта буданд, шоми 10 феврал ба ватан баргаштанд. аз ҳосили гуфтугӯи онҳо бо мақомоти Ӯзбекистон ҳавоюлларӣ ба хабарнигорон чизе гуфта нашуд ва қарор аст ширкати Somoner ба зудӣ дар ин робита бо пахши як изҳорот иттилоъ диҳад. бино ба хабарҳои дарёфтӣ, ҳайатҳо дар ин мулоқот масъалаи нархи билет, теъдоди парвоз дар ин хатсар ва ҳузури ширкати давлатии ҳавопаймоии Ӯзбекистонро дар ин парвозҳо баррасӣ карданд. дар Ӯзбекистон фурудгоҳҳо дар ихтиёри хадамоти аэронавигатсия ва парки ҳавопаймоҳо дар ихтиёри ягона ширкати ҳавопаймоии давлатии Ӯзбекистон ҳавоюлларӣ қарор дорад. интизор меравад аз ҷониби Ӯзбекистон парвозҳо дар самти Тошканд Душанберо ширкати Ӯзбекистон ҳавоюлларӣ ҳафтаи як бор анҷом диҳад, аммо ҳанӯз рӯз ва санаи шурӯъи парвозҳо расман эълон нашудааст. ширкати Somoner ба гуфтаи масъулонаш феълан ҳафтаи як дафъа рӯзҳои душанбе парвозҳоро дар ин самт анҷом медиҳад ва қимати билети ҳавопаймо аз 130 евро шурӯъ мешавад. агар пеш мо сафар карда намешудем тавассути тайёраҳои хатсайрҳои дигар давлатҳо ба он ҷо сафар мекардем, ё ин ки тавассути тайёраи Хуҷанд то Хуҷанд ва баъд аз он тавассути нақлиёти автомобилӣ ба Тошканд мерасидем. ҳоло бошад дар давоми 45 дақиқа аллакай ҳар як шахси сафар мекардагӣ худро аз Душанбе дар Тошканд ё баръакс аз Тошканд дар Душанбе мерасонад. ташаббускорон ва масъулини ширкатҳои ҳавоии дуҷониб бо кушодашавии ин хатсар таъкид доштанд ки ин амр барои боз ҳам наздиктар шудани мардуми Тоҷикистону Ӯзбекистон, табодули фарҳангӣ, донишҷӯён ва баргузории намоишгоҳҳо мусоидат хоҳад кард. бо назардошти аҳолии 2.5 миллион нафарии Тошканд ва беш аз 1 миллион нафарии Душанбе дар оянда барои ширкатҳои ҳавопаймоӣ бозори бузург буда ва бахши сайёҳӣ ва тиҷорат низ рушд хоҳад кард. имрӯз фаҳмидам ки парвози ҳавоии Тоҷикистону Ӯзбекистон шурӯъ шуд. ман итминони комил дорам ки баъди ин дӯстии мардумони ду кишвар боз ҳам хубтар хоҳад шуд. имрӯзҳо чунин мушоҳида мешавад ки муносиботи сиёсӣ ва иқтисодии дуҷониба бештар шуда истодааст. дар соли 1992 парвозҳо миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон қатъ шуд. пеш аз ин солҳо Душанбе бо шаҳрҳои Тошканд, Самарқанду Бухоро, Намангон, Андиҷон ва Қӯқанд иртиботи ҳавоӣ дошт ва ҳафтаи даҳҳо парвоз миёни шаҳрҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон анҷом мешуданд. токунун сокинони ҳарду кишвари ҳамсоя фақат аз роҳи заминӣ ба қаламрави ҳамдигар мерафтанд, вале байни ду кишвар токунун низоми раводид вуҷуд дорад. бо даргузашти Ислом Каримов, раиси ҷумҳури пешини Ӯзбекистон, дар соли гузашта ҳукумати нав ба раҳбарии Шавкат Мирзиёев ба тармими робитаҳои сард бо Тоҷикистон пардохт ва аввалин қадам дар ин самт ба гуфтаи нозирон эҳёи парвозҳо байни Душанбе ва Тошканд аст.